Ассалому алейкум ба ҳама. Радноё кадом медак мақсад Music Studio VIP дар кора VIP оригинал ҳар мод мақсад хелаш мод скачат мекунад, яъне ки взломуш бача уча долго шумода намебара. Программа ҳаму хеле буд, ҳаму хел места хе ина мира пайдо мекунад тамом. Минус и дар ча ноутбук мечаспа ана ритмор хушрӯҳӣ намекунад ё ки дар айни мақсад ана кор кардан ритмора ҷобуҷо кардан сос кардан ритмаи нав сос кардан программа автоматически мепара. Фарқ надорад мақсад чи железа дар ноутбуки ту ё компютер мепара. Ана VIP оригиналаш в данный момент 5000 рубля. Инами программа 5000 рубля. шумо метавонед пулихтино мақсад намид сохта кор мекунӣ меҳнат мекунӣ пулихта абрада мебурорӣ. ана одамое ки шавқ доранд намехе корода мехоҳанд ритм бисозанд мехоҳанд ягон кори дига кунанд маҳрамат бинависед дар ҳамин канали ма номеро ҳаста веб карда авасо метем 100%. ай ҳар ҷо скачат накунен мақсад мод ша ҳарочи ки ахлаш вирус доранд скачат мешан як рӯза сос кор мекунанд ё ритморо сохранӣ намекунанд ё мақсад плагиноро намебуроранд. фаҳмидем ки плагиноро намебуроранд ини хеле неми неста дар шумо меган айтан хеле ай ма киштагия оҷи плагино мара киштагия плагинои ма 100% кор кардаст. Ина VTC и плагина. Ина ҳама плагинои ма ҳастанд. Ина мисли ини ё ки ина меор шумо да намебурора да, ина плагино дар шумо намебурора. Ё плагини M1. M1 и барои ана чи? Асосан барои инструментҳоро добавит кардан, инструментҳоро сос кардан айда. Ини плагинро шумо кор намекунад. Ё ки сохранӣ намекунад ритмотуна, сохранӣ намекунад. Ҳамидин? Барои ҳамин ку ҳар ҷо нагирен. Дидеси ин ҳар дошта ман бировард. Нахе кор намекунад шумо да. Боқӣ сарбаланд бошед, хонаобод бошед.